Ба номи Худои бахшандаи меҳрубон. Қиссаи тифли хурдсол ва падараш. Падар вақте ки таҳорат мекарду тайёрӣ ба масҷид медид, писараш пурсид: падарҷон, ба куҷо меравед? Падар гумон кард, агар масҷид гӯям, аз пасам меравад. Ба ҳамин хотир гуфт: ба хонаи Худо меравам, писарам. Писар номи Худоро фаҳмид, дар дилаш илҳом пайдо гашт ва гуфт: ман ҳам хонаи Худо меравам, мехоҳам ӯро бубинам. Падар чандон ки баҳона кард, кӯдак тайёр шуд. Падар аз дасташ гирифта ӯро ба худ ба масҷид бурд. Вақте ки масҷид даромадан, кӯдак гуфт: ҳамин аст хонаи Худо? Падар гуфт: бале, писарам. Писар суол кард: пас Худо ку, падарҷон? Падар гуфт: мо Худоро намебинем, балки ӯ моро мебинад. Кӯдак бетоқатӣ карда гуфт: э падар, биё ба пеши Худо равем. Падар гуфт: ҳоли намозро хонем, писарам, пас он меравем. Муаззин қоматро гуфт, падар писарашро ба пешаш гузошт. Имом Аллоҳу акбар гуфт. Дар дили ин кӯдак ҳам тарсу ҳам ишқ ҷӯш мезад. Баъди шунидани Роббана ва лакал ҳамд, пардаи чашмаш кушода шуду дунёи дигареро дид. Баъди Субҳона Раббиял аъло кӯдак бетоқат шуд. Аз хона бо нияти пеши Худо меравам гуфта омада буд. Бетоқатии кӯдак дар ҳамин буд, ки кай ба пеши Худо меравам. Худованд дуои ин кӯдакро қабул кард, ноумедаш накард, ба назди худ бурд. Дигар сарашро аз саҷда набардошт. Намозгузорон намозро тамом карданд, гуфтанд: э фалони, писарат хобаш бурдааст. Падар нигоҳ кард, хоб не, балки рӯҳ дар баданаш надорад. Падар зиқ шуд. Бо намозхонон ҷанозаашро хонданд. Баъди дар хок гузоштан, падар омад, зиқ буд. Дар фикри писараш хобаш бурд. Дар хобаш дид, ки писараш дар зонуи рости Расули Худо саллаллоҳу алайҳи васаллам шишта суҳбат дорад. Падар чунон хурсанд шуд, ногаҳон дар гӯшаш садое омад, ки эй бандаи Худо, ки барои ҷигарбандат маҳзун гаштаӣ, бинҷои писаратро дар қиёмат. Ин шафоатгар ва фахри ту хоҳад шуд. Барои ту муборак бод, ки ин фарзанд аз луқмаи ҳалол ба дунё омадааст. Ӯ интизори падару модар мекашад дар ҷаннат. Аз Худованди мутаол хоҳон ҳастем, ки барои тамоми мусалмонон, хосатан барои шахсони бефарзанд, фарзандони солиҳу солиҳа, хидматгори падару модару хидматгори ҷомеаву мусалмонон бигардонад.